ассалому алайкум тамошобино ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корбон дарвозаи ҳафтум мувофиқи хоҳиши шумо ки дар комментария навистин марҳамат видеои дилхоҳтонро тамошо кунед. инҷода киртаҳои каротки ки шумо заказ карда будем ки амира нархоша бифаҳмем нархои амира фаҳмидем. инами киртои ки каротки шумо мебинед нархшон аст 150 сомона дорад, 140 сомона дорад. капшондор астай, баъд бикапшон астай. инами ки шумо мебинед ё капшондорошанд. ҳамаи размера доранд, размери ҳамаи размера доранд. ина пешаи тамошо кардан ё дар вақти тамошо кардан касе ки шумо дар канал меҳмонед подписатсия кунед, фикротонро дар комментария бинависед. ман ҳамаи комментарияи шуморо мехонам, ҷавоб мегӯм ҳамаи комментарияи шумода. ина ё ҳастанд 120 сомон, 120 сомон марҳамат, 120 сомонанд. тугмадорош ҳастанд, ина тугмадорош ҳастанд, пешошон тугмадор ҳаста ёро ҳам бо бетугмашам ҳаста. прямояи болоста камтар тугма дорам. 20 ранг дора. инами 46 то 62 инаи тугмадороша. инаи тугма то ай 52 то 58 дорад размер. ай 46 то 52 дорем. ё размери 46 то 52 ҳаст. ина ё бекапшона размери ё ай 36 ё подросткови ай 36 то 52. 46 то 54 доштааст. нами бологиё анаи поёгиё то 60. наҷаста бо дига хел формош аста, формои хеле современнича қатъи почашон. ҳамин чизе ки тамошо гирисем почашон қатъи поча дора. камтараки тарафгиёш 140 сомон. наве ки дар экран мебинед. марҳамат бибинед шумо ки поча доранд ё ҳама размерашон то нархошро гуфта бошем. нархошон ё 140 сомонанд. короткиянд, поча доранд. 10 расветка дорад, 10 ранг ҳастай. касе ки дар маъқул ҳастай хушро тамошо кунед. ё 100% киртои материалошро материали нағзан. 10 расветка дорад, 10 намуд, 10 намуд 150 сомон. халатои истеҳсоли бишкек буда тирамои қатъи бурукошонай 150 сомон, 140 сомон. ду марка дора. хаямоиш ки новинкаи бадан навам як рӯз пеш расида бошад, агар аз қиматтаранд 150 сомон, 140 сомон. ё на тирамоҳиянд. пешакӣ мегӯм шумода ки ё тирамоҳиянд, на ғавсанд, на тинук. ҳамики ана бо ғавсош ҳастанд. бо давоми видеода шумо тамошо мекунед ғавсош ҳастай. ҳамаи расветкош ҳастай. ҷуда 10 намуд ҳар кадомиш 10 намуд расветкаи дора. мисол ҳаями духта ҳаями дизайн 10 намуд ҳастай. размераи дӯстдоштатон ҳастай. размере ки то чандира мепӯшем ҳамин размера доранд. наоз бо як бор дига мо мефаҳмем ки то чандум размера доранд. ё истеҳсоли бишкеканд, фирмаи нағзи бишкек.
нигинран ҳамааме ки дидестан ё капшон қатия ҳам бурукш қатия ҳам капшонаш қати роз шамастай бо тоқо шамаст неки ёз чизе ки дидестен шумо ҳама ё капшон доранд бурукшон қатия нақшон 150 сомон инаям фирмаи зури зушай ранги версачивориай ами хадавой амёй гузашта хадавой амёй фендер ном доштаи халате ки шумо дидестен инаи боло дам ҳаста халате ки шумо дидестен инамиам ҳама инаи цвети хушушай холча дорад неки набровард пеш маҳкам инамиам расветкаи ҳамои ҳамиам ҳаму копияя просто холча дорад хеле ина диди сирхак инаамиё ҳамаш 150 сомон ҳам капшон ҳам поча хушрувақай на ғасан я на танак бо дертарак бо ман нишон метам ами халатои ғафсша ки чӣ дора начос дора ё 140 сомон аксараш 140 сомон анамиё 140 метанда дона инамиё размерашон айз 46 то 52 ози ами магазин дора айз 46 то 52 анаи бологиё мебинен ай 50 то 60 дора бамбукакои ҳавси гуфта будам ку нишон метам 150 сомон ё ғафсан ё замистонан касе ки ёзи мехара мумкин замистонда ё қимат мешаванд то 200 сомона мехезанд озираш 150 сомона начосош набинен ғафсана ҳам бурук дорад ҳам ами начоса каси нафаҳмад ами пашм айдронуш пашм дорад капшонам дора хатиш нахуш бинем расветка як оземҷада 50 намуд расветка аст 50 намуд ҳастай 150 сум дона мета ай касе ки харидори крупни боша бо арзон мекуна масалаи чишта аптовишда ина озирада шумоам рафаҳмем ки ина версачка дора версач ӯзи моддадаи ҳамош ҳастай ай 46 то 54 ҳозир ҳаст 46 то 54 размер ҳозир ҳаста мумкин бо пагода бошава размери туш ҳаста ҳозир ҳаста 46 то 54 мондагия инаи ки болода мебинен инамиё гуччи меган мо дадан амиёам нашони 150 сомон инам як ай боло сеям амиё гуччи меган деҳа чизои хадавоиш анамиёан байни духтаракуда байни удамуда версачиам дора гуччиам дорад хулоса ҳамаи намуди халати начосдори ғафс барои зимистона каши пешакӣ мегира ҳаст инаиш фирмаи маркизай и тирамоҳинае просто нагиниш бисёр барои ира май пеш гирифтам ки капшон дорай ҳам бурук дора ҳам пеш беҳад хеле нагинаш бисёр задагия фирмаш маркиза фирмаи нағзаи вайрон намешава инаишам падоби версачивориай хай элшиай элши меган инаи тараф 10 расветка дора размерашон ҳамаш ҳастай метавонед ки шумо занг бизанед ман номери телефонам мондагиам марҳамат каси обуна шидаги нест мара обуна шавед мо дастафка мекунем ба тамоми ҷо шумо метавонед ки дастафкатон тайёр даркор шава ҳамин номеро қатъи занг мезанед ҳамаи размерашон ҳаст ҳамин чизо гарантиш ҳаст барое ки савдогар мегӯяд ма гарантӣ метавонам ҳамин чизон да ки вайрон намешаванд падоби чиан качествашон уже туркиро дайрон кардаги ҳисоб
ки ё нама одаме ки як суд пӯшидан вале ҳамчун чизо вайрон нашидан, ҳамо хеле истодан. марҳамат ҳамаи ҳамин размерҳоро ки шумо мехоҳед ҳаминҷода меёбед. Зиндаву соғ саломат бошед то видеоҳои оянда.